Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. غیر مسکو و دیگر شهرهای فدراسیای روسیه بلیت 3900 سومون ما و شرکت دیگر رکلام نمیکنیم و با یگان تای شمارم توصیه نمیتیم که سینی که باید به خدمت حربی دعوت شود 18 سالگی میباشد. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. Касе ки мехоҳад канали моро дастгирӣ кунад, ссилкае ки дар комментария закрепит кардагия, будурен регистратсия кунен ва соҳиби 30 сомон мешен агар ки регистратсия кунен. Мавзӯи асосии мо оиди ҳамин мерава ки оё то кӯдакҳои 6 сола Россия рафтан метавонанд ё ин ки не. Аз ҷониби тамошобино дар ин маврид бисёр савол буд ва мо имрӯз ахборот дастрас намудаем, дар бораш маълумот метиҳем. Сафари кӯдакони то синни 6 сола ба муҳлати 60 рӯз пас аз қабули ваксинаи охири зидди бемории фалаҷ манъ карда мешавад. Яъне ки кӯдакҳое ки прививка мегиранд, пас аз гирифтани прививка то муҳлати 60 рӯз ба Федератсияи Россия рафта наметавонанд. ин мавзӯъ тааллуқ дорад ба кӯдакҳое ки то синни 6 сола мебошанд ва агар ки прививка гирифтагӣ бошанд ва шахсиятҳое ки агар кӯдакҳошон то синни 6 сола бошад ва прививка гузарондагишон набошанд, ӯ шахсиятҳо ба воситаи ҳуҷҷати тасдиқкунанда метавонанд ки баъдан чипта харидорӣ кунанд ба Федератсияи Россия сафар кунанд. Вале шахсиятҳое ки кӯдакҳошон прививка гузарондагианд, ӯ шахсиятҳо бояд ба кӯдакҳои худшон чипта харидорӣ накунанд, чунки намемонандшон дар фурудгоҳ, роҳшон наметиҳанд. Ва боз дар инҷа қайд кардагианд ки назорат дар нақлиёту сарҳадҳо низ пурзур карда мешавад. Мисол мегирем, агар бисёри нафарҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия рафтанда через Узбекистон мераванд. Аз Душанбе мисол мераванд ба воситаи Панҷакен вориди Самарқанд мешаванд. Дар ана ҳамин границаҳоро ҳам низ назорат мекунанд кӯдакҳоро дар ҳолати гузаронидан. Кӯдакҳое ки агар прививка гузарондагӣ бошанд, ӯ кӯдакҳоро гузашта намемонанд. ва инчунин вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намудагия ки фарзандони то синни 6 соларо шахсиятҳое ки доранд қарори мазкурро нодида нагиранд билетҳошонро, то ки аз сарҳадҳо ё ки аз фурудгоҳҳо бармегардонанд ӯ шахсиятҳоро. як чиз дигарам мехоҳам ба ҳамаи шумо хотиррасон кунам. шахсиятҳое ки анаму ширкати Софсаудоро дашномҳо мекарданд, ҳақоратҳо мекарданд ки рекламаш накард ва хушбахтона вақташ расид ки мо ширката дигар реклама намекунем ва ба ягон таи шуморам тавсия наметиҳем ки аю ширкат доруворӣ харидорӣ кунед. ва дар идомаи барнома саволҳое ки роӣ кардагем мехонему ҷавоб мегардонем дар мавзӯи ширкати Софсаудо ва дар ягон барномаи дигар бо хубтар мефаҳмонамаша гӯш мекунед. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Диловар Қурбонов нависонда: якай Сорбон ма 23 рӯз меша омаданма, фақат прописка кардагиам. Тамом патент надорам, биқапан хориҷ мекунанд. айни ҳол бале, барое ки қонуни президент, укази президент таҳти рақами 364 оли продлит шидагӣ нестай ва рӯзи 30 сентябр ба охир расид ана ҳамон указ ва дар ҳолати ба охир расидан ҳукумати Федератсияи Россия ба ҳама хотиррасон кардагӣ буд ки пас аз ба итмом расидани муҳлат шахсиятҳое ки патент надоранд, агар ки дастгиршон кунанд, аз Федератсияи Россия депортатсия мешаванд. як каси дигар нависонда: салом алейкум Сорбон, сози хубӣ, зану кӯдаком омаданианд, бедаверн сима омада метавонанд ё не дар аэропорт намегардонанд. пешакӣ раҳмат, аллоҳ нигаҳбон бошад, шуморам худованд нигаҳбон боша. мутаассифона наметавонам бедавернистити рафтан. дар ҳолате ки ту кӯдакҳо таҳти Тоҷикистон ба Россия бурданӣ, ҳатман айти давернист дар корай. як каси дигар нависа: якай илтимос барои билет бугу билет ай Тоҷикистон ба тарафи Воронеж чансмай ждат мекунам. ғайри Москва ба дигар шаҳрҳои Федератсияи Россия билет 3900 сомон то 4500 сомона дар бар мегирад.
دانیار حامدов нависад бародар мон ҳаму рекламаҳои қиморбозиро на хита гунаҳгор кун на мардуми бечораро ин қимор ба мову шумо мусалмоно ҳаром медонӣ ку бародар дига ба ҳамаи хабарот раҳмат гап нест бародар ба назар мегирем ин сухани Трамп чӣ хеле ки соф савдо дига реклама намекунем яъне ки бисёри нафарон мегуфтанд соф савдоро дига реклама накун сухани шуморо махсус ба назар гирифтем ин сухани шуморо ба назар мегирем бобоҷон хайруллоев нависонда якай сорбон ҷавоб тесаволда агар мактаба буд кунӣ лекин синат 18 набоша ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд илтимос баратар ҷавоб те қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмат ва уҳдадориҳои ҳарбӣ омадагие ки синне ки бояд ба хизмати ҳарбӣ даъват шава 18 солагӣ мебошад агар мактаба буд кардагӣ бошӣ ва синнат ба 18 ромадагӣ набоша ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавӣ Шарипов нависонда якама да Турсия метавонам Тоҷикистон барам баъд Россия барам ай Турсия рафтам ай Питер гардонданма бо Турсия не ки ягон коғаз надоданма ма депортам илтимос гӯем бародар ты худат надонӣ ки ты депорти ё ки не ма якиҷо медонам ты худат проверка ки ному фамилията ё ки бипурс бигамта ва барои ай Турсия Тоҷикистон биёй бале метавонӣ озодона омада леки ай Турсиярам ба Федератсияи Россия прямои рейсҳо ҳастам бо аэрофлот рафта мешавад Каримзода нависонда салом ака запре доштам ҳозир ҳуй шудагия лекин номи навум қатъи ма патент даравам номи кӯҳна меброя ҳеҷ кор намекуна пешакӣ раҳмат агар ки номи кӯҳна дар ба заданӣ боша меброя мисол мегирем агар дар ҳолати ягон ҳуҷҷатгузорӣ ба номи пештарат рута сканер кардагӣ боша ин ки отпечатки споридагӣ бошӣ дар ҳоле ки бо ному фамилията ҳалиш мекунӣ номи кӯҳнат меброя ва икон депортатсияи якумрат мекунад тамошобинони азиз барномаро ҷамъбаст мекунем ягон саволи дига боша агар дар комментария саволотона бинависонед ё ки дар инстаграм рӯй кунед то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон